ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир дар ин видео мехоҳам барои шумо анамихе вайёра нишон диҳам. Гирбишинои лавдомании новинкара, ино боринаван марҳамат агар дар кор бошад, ҳамаи рангош омадай. Шумо дархост кунед, мо доставка дорем. Агар касе ки худаш омада аз бозор хариданӣ боша, пас ин навора ма аз бозори Коровон тарафи Пажарка 012 дуюм ряд ба навор гирифтагим ва пешниҳоди шумо гардонида истодаам. Марҳамат, биёед бо худтон аз наздик бинед, касе имконияти омадан дора. Ина марҳамат, анамин як либосаш нархаш 280 сомон. Бинед чӣ қадр хушрӯ. Лавдомани гирбишинаи сабзаш беҳад рангохушро. Ино медонед вишивка нестай, ино туран. Ами лавои доманаш турай. Да материалам хай вишивка задагӣ нестам, хай тур часпондагӣ. Вале аҷоиб фасон, качестваш беҳтарин. Ино бе чихол пӯшида мешава. Бисёр вақт ҳангоме ки ҳам хеле материалҳои тунуктара нишон медиҳам, дар бораи чихолам мепурсанд духтарако. Пас донед ки ино бе чихол пӯшида мешава. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед, ютуб мумкин ки дар Россия заблокировать шава. Аз анамин сабаб метавонед шумо моро тавассути VPN тамошо кунед. Ҳамин приложениеро скачат кунед. Агар ки натонистед ютуб даромада, тавассути VPN даромада бинед.